дар имои шумо войс клубҳо, яъне гурӯҳҳои бемаънӣ пайдо шуданд ва шумо намехоҳед ки онҳо дар телефони шумо бошанд ва ё шумо мехоҳед дӯстони шуморо дӯстонашон дар имо история кунанду барои шумо пайдо нашавад ва ё дар имотон набинед онҳоро. пас ин омӯзишро то охир тамошо кунед. барои шумо тарзи нест кардани онҳоро мефаҳмонам. салом дӯстони азиз, хушомадед ба гурӯҳи мо. имрӯз аввалин омӯзиши худро дар барномаи имо барои шумо меомӯзонам. умедворам касе ки имо дорад барои он чунин мушкилӣ пеш омадааст. хоҳишмандем то охири омӯзиш ҳамроҳи мо бошед. дӯстони азиз, боварӣ дорам барои шумо ҳам чунин мушкилӣ пеш омадааст. дар имои мо гурӯҳҳои фаҷ бемаънӣ пайдо мешаванд. ё он дӯстони моро дӯстонашон ки история мекунанд чизҳои бемаъниро ба мо пайдо мешавад. имрӯз мехоҳам барои шумо ёд диҳам ки чӣ хел аз имои худатон гурӯҳҳои бемаънӣ ва чизҳое ки дӯстонамон ё дӯстонашон история мекунанду ба мо пайдо мешавад, онҳоро дар телефони худамон роҳ надиҳем ва тарзи хомӯш кардани онро барои шумо ёд медиҳам. барои ин кор мо аз тарафи чапи имо ба боло дар рӯи расмамон якбор зер мекунем. баъд аз он ба настройка ворид мешавем. ба диққат тамошо кунед дӯстони азиз. баъди ба настройка ворид шудан ба функсии дохил мешавем. чӣ хеле дида истодаед дӯстони азиз. дар ин ҷо войс клуб, друзей, абзор онҳо айни ҳол фаъол ҳастанд ва мо мехоҳем онҳоро хомӯш кунем. барои ин кор дар рӯи аломат пахш мекунем ва онро подтвердит мекунем. чӣ хеле дида истодаед дар имои мо войс клуб нест шуд. барои чизҳое ки дӯстонамон ё дӯстонашон история мекунанду барои мо пайдо нашуданд, мо барои ин кор ҳам ҳамон кори кардамонро дар аввал такрор мекунем ва ба история, друзей, абзор онҳоро он аломате ки гирон буд онро хомӯш мекунем. дӯстони азиз, бо хомӯш кардани ин аломатҳо мо метавонем аз чизҳои фаҷ ва он чизҳое ки барои мо дар корӣ нестанд аз онҳо дур бошем. ва ин буд омӯзиши имрӯзаи мо. боварӣ дорам каме ҳам бошад барои шумо фаҳмонида тавонистам. дӯстони азиз, то омӯзишҳои оянда хайр, саломату сарбаланд бошед.